салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. Дӯстони азизи ман, инак суҳбат мекунем дар бораи оне ки спонсор чӣ ёрдам карда метавонад шумода. Бисёриҳо мегӯянд ман дар дигар команда будам, мехоҳам командаи шумо. Ман мегӯям барои чӣ шумо дар оҷа кор накарде? Спонсор мада аҳамият намедод, спонсор мара нигоҳ намекард, спонсор мара ёрдам намекард. Функсияи спонсор чия ба фикри шумо дӯстои азиз? Функсияи спонсор ман шуморо сода карда фаҳмонам. Спонсор як раҳнамо, навигатор барои шумо. Вақте ки ман шуморо гӯям Ӯзбекистон якум бор Тоҷикистон мебиёед, спонсор навигатори шумо, яъне якум бор атоми омаде, спонсор шумода роҳу равиши корро нишон медиҳад. Спонсор айтани шумо кор намекунад, шумода нишон медиҳад роҳу равиши корро. Яъне ки вақте ки Тоҷикистон омадӣ раҳа намедонӣ, ва навигатор мефаҳмонад дар куҷо цумай, дар куҷо чойхонаи роҳат ай, дар куҷо офиси атоми ай. Вақте худут тоқа бе роҳнамо мебиёй, беҳад мушкилӣ мекашӣ. Барои ҳамин спонсор фақат шуморо бо фаҳмондан, бо